бештаре аз мутахассисони зилзилашиносӣ тоҷик мухолифи сохтмони биноҳои баландошона дар пойтахти тоҷикистон ҳастанд ва мегӯянд бо назардошти хусусияти зилзилахез будани қабати замин дар душанбе бунёди баландошонаҳоро машварат намедиҳанд. аммо мақомоти шаҳрдорӣ бар ин назаранд, ки ҳамаи биноҳои сохташуда бо назардошти ин нигарониҳо ва тобовар бо зилзила бунёд шудаанд. тибқи нақшаи куллӣ ва ё ба истилоҳ геймплан қарор аст биноҳои 2, 3 ва ҳатто 4 ошона тахриб шуда, ҷои онҳоро биноҳои то 25 табақа мегиранд. мақомот мегӯянд ин ҳама нақшаҳо барои ҳалли масъалаи дастрасии сокинон ба манзил нигаронида шуданд, ки мушкили дараҷаи 1 иҷтимоии тоҷикистон гуфта мешавад. муовини декани факултаи геологияи донишгоҳи миллии тоҷикистон Бахшидод Алидодов дар суҳбат бо радиои Озодӣ аз хатари тахрибшавии биноҳои баландошонаи навсохт дар шаҳри Душанбе изҳори нигаронӣ кард. вай аз ҷумла ба таркиби хоки қисмати шарқии пойтахт ишора кард ва гуфт, ки дар ин маҳал сохтмони биноҳои баландошона қатъиян мумкин нест. ба гуфтаи Алидодов, сохтмончиён ва тасмимгирандагони нақшаҳои бунёди баландошонаҳо бояд бо масъулини соҳа дар заминаи зилзилахез будани замин машварат кунанд. академик Собит Неъматуллоев, коршиноси саршиноси умури зилзилашиносӣ, дар як суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ки агар ҳодисаи нохуши зилзилаи шадид рух диҳад, ҳатто наҷотдиҳандагон ба кӯмаки сокинон нахоҳанд расид, зеро тибқи меъёри шаҳрсозӣ биноҳои баландошона бояд дар масофаи то 300 метр аз ҳамдигар сохта шаванд, аммо дар Душанбе ин меъёр риоя намешавад. вале бо ин андешаҳо бархе дигар масъулини соҳа розӣ набуданд. яке аз онҳо Пулоди Ясинов, муовини мудири пажӯҳишгоҳи зилзилашиносии Академияи илмҳои Тоҷикистон ва узми комиссиони меъморӣ ва сохтмони Маҷлиси вакилони шаҳри Душанбе аст. вай гуфт, ки тибқи қонуни нави мутобиқсозӣ ба зилзилаҳо дар Тоҷикистон, қабл аз гирифтани иҷозаи сохтмони биноҳои баландошона, ширкати сохтмонӣ санадҳои худро ба коршиносони мухталиф пешниҳод мекунад. вале дар суҳбатҳои бидуни сабт бештаре аз зилзилашиносони тоҷик, ки дар ҳамоиши имрӯз ширкат доштанд, гуфтанд, ки имкони сохтмони биноҳои баландошона дар пойтахти Тоҷикистон ба хатари зилзилахез будани ин кишвар тасмими дуруст нест. онҳо ҳатто аз як дастури Йосиф Сталин дар доҳаи 1940 ёдоварӣ карданд, ки ба хотири зилзилахез будани Тоҷикистон сохтмони биноҳои баландтар аз 4 табақаро дар пойтахти Тоҷикистон манъ карда буд.